Ассалому алейкум дӯстони азиз, ҳама каса хуш омадедон ба влоги нави мо. Чанд рӯз влог накардам, бисёрам кором бисёр шуда рафт дӯстони азиз. То ин кор, то вай кор, кӯдаки майдакати рости бисёр снимать кардагӣ будаму мана ҳозирам барои монтаж кардан вақт наёфтам. Мана ҳозир камтар вақт бекор шудаму вай кардам, монтаж кардаму видеома ютуба мондам. Дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо дар ин рамазон монда нашуда гаштетон. Умедворам ки дуо мекунам ки ҳамаи одамоне ки рӯзаву намозҳои худашонро дар ҳамин моҳи шарифи рамазон мегиранд, илоҳо дар даргоҳи худованд қабул шавад. Ана инҷо бошад дӯстони азиз, ана ҳамин влогамба ман реклама қабул накардам, хостам фақат ҳамин суҳбат кунаму гап занам. Инҷа бошад дӯстони азиз, ман камтарак хӯроки соус, гӯшту картошка кати хостам омода кунам. Рости дӯстони азиз, одамое ки кӯдак доранд ҳар хел мисол авқото тайёр мекунанд, як рӯз ба ду хел, ё ин ки боз ягон хел салат, закускаҳо. Ман ҳайрон мешавам ки одамое ки агар 2 то 3 то кӯдакдор бошанд ва ё чӣ хел мекарда бошанд. Мана мисол дар як рӯз чанд хел хӯрок тайёр мекунанд. Модар будан ҳам беҳад қиин аст, барои ҳар як инсон модарӣ карданам қиин аст. Мегӯянд ки на ҳар кас метавонад модарӣ кардан. Барои ҳамин дӯстони азиз, инҷа ба ҳозир якта хӯрокча тайёр кардам. Рости дар як рӯз чанд намуд хӯрок, салатчаҳо, пирогчаҳо тайёр мекунам. Амун штативам кати монда видео кунам, мегӯям Зинураҷон мебиёд. Мана ҳозирам бинед чӣ хел духтарам гапдон мебиёд, штативама мезанад, меғалтонад, ҳамхел одама халал мерасонад дӯстон. Ана инҷа бинед багемачаҳои нав гирифтам боз. Ин ба мами писта, варенье монед мешавад. Барои шоколадакҳои майда ҳасту, кругли хеле шоколадчаҳо ҳаст. Ам хеле монед мешавад. Ам хел майдаҳаки вай нежненький, бо ҳам свиркать мекунад дӯстон, ам хел ялаққосӣ мезанад. Инам аз кадом сайт дидам, маъқул кардам, заказ кардам дӯстони азиз. Беҳад сифаташ нағз буд. Ҳамин бовар кунед дар хонам вообще ҷое намондааст, куҷо монам намедонам. Якта мехарам, камтар истифода мебарам, хоҳарамба метиҳам ё ягон каси дигар ба метиҳам. Ҳамахе дӯстони азиз, ҳозир гирифтам якташ ба камтар шоколадакома беҳад хел нағзакак хушрӯча. Инҷа бибинед Зинураҷон хурдааст шоколада, ҳам хел мондааст болои вайба. Нам хеле гапҳо дӯстони азиз, бо аз саҳифаи як инстаграм обув заказ кардагӣ будам, оз нишон метиҳам. Рости дӯстони азиз, чанд рӯз влог накардагӣ будам. Як-ду корои шахсиям кати. Ана инҷа бошад аз Муни шоп чӣ заказ кардам? Обув заказ кардам барои баҳор. Ҳозир нишон метиҳам шумо дӯстони азиз. Беҳад качестваш нағз. Исто Зинураҷон. Ман инаша гир. Исто. Мана дӯстони азиз, чӣ хел хушрӯ качестваш. Беҳад нағз. Кати платья тоҷикиам пушед, платья катиам пушед, классическиам пушед, современный любой хел либос кати мезебад. Беҳад хушрӯ маъқул шуд. Заказ кардам. Худо ба шукр ки вай размераш вай кард. туғри омад. Ина заказ кардам дӯстони азиз. Баъд ҳозир багемаҳо заказ кардаги ман бо ваям нишон метиҳам. Ана баъд дӯстони азиз, аз ванини Юмош вай заказ кардам спрей. Вақти утюг кардан ёки баъд аз уборка хонаҳо ба вай мекунед, мешапед, бӯи хона беҳад хушрӯ мешавад. Чи дигар запахошам буд, лекин ман ба ҳаминаш маъқул шуд. Баъд ҳозиро бошад дӯстони азиз, гуфтам ку фақат ваниш отбеливатель кати мешавад, ваниш белизна ҳаст, лекин ҳамон камтар запахаш ман ба маъқул нашуд, аз отбеливателаш гирифтам. Инам беҳад нағз дӯстони азиз.